созмонҳои байналмилалӣ ва расонаҳои давлативу мустақил хостори танзими бозори реклама дар Тоҷикистон шуданд. Онҳо мегӯянд бебандуборӣ ва рақобати носолим метавонад истифода аз ин бозорро дар кишвар фалаҷ кунад. вақте ки ба хотири фурӯхтани дақиқаи зиёд ҳамон байни расонаҳо як рақобати носолим пайдо мешавад, онҳо бо дасти худашон ҳамон шохае ки болои он шиштаанд оно мебуранд. ширкатдорон мегӯянд бо вуҷуди он ки солона дар бозори рекламаи Тоҷикистон ҳудудан $10 миллион гардиш мекунад, аммо ин маблағ ниёз ба танзим дорад. мо мехоҳем ки фарҳанги истифодаи пул ба хотири аудитория ривоҷ карда шавад ва дар ин мизи мудоваре ки дорем мақсадаш он аст ки як платформаи умумӣ созем ки он ширкате ки таҳлил мекунаду аудиторияро муайян мекунад, он пайдо шавад. бигзор дар шакли як ширкати тиҷоратӣ бошад, бигзор дар шакли як ассотсиатсия бошад, ё чизе дар кадом шакле ки набошад, як бозингаре пайдо шавад ки ҳамаи ин бозингарҳои дигар ба он эътимод дошта бошад. гуфта мешавад дар ҳоли ҳозир қисми зиёди бозори реклама дар инҳисори радио ва телевизионҳои давлатӣ қарор дорад. саҳми боқимонда ба расонаҳое мисли Азия Плюс, Радиои Ватан ва Имрӯз ва бархе аз телевизионҳои мустақил рабт мегирад. вақте ки дар шабака 10 дақиқа ёки 5 дақиқа ёки 15 дақиқа реклама давом мекунад, ин ба ҳеҷ ваҷ нишондиҳандаи гуфти рӯсҳо ки популярности ёки маҳбубияти ин канал нест. ман баръакс хулоса мебарам ки уно ҳарчи арзонтар карда истодан ки реклама бисёр аст. аслан ман гумон мекунам ки блоки реклама дар шабакаҳои масалан телевизионию хусусӣ, як намоиши блоки реклама масалан набояд аз 3 дақиқа зиёд бошад. мардум дар бисёр маврид аз зиёд будани дақиқаҳои реклама дар эфири шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ шикоят мекунанд ва ҳатто дар ин маврид латифаҳо ҳам мегӯянд. аммо масъулини расонаҳои мустақил ба ин назаранд ки манбаи асосии даромадашон аз таблиғ аст. тамошобинон рекламаи дӯст намедоранд, аммо тамошобинон ҳам бояд дониста бошанд ки масалан пули ҳамун рекламае ки мо кор мекунем барои истеҳсоли боз барномаҳои наврамона мешавад. мо ҳамаша намехӯрем ва хӯрдаам наметонем, барое ки мо дарк мекунем ки нисфи зиёди ҳамун пул мо бояд барномаҳои нав истеҳсол кунем. азбаски шабакаҳои телевизионии давлатӣ аз лиҳози пахши мавҷ ва шумори бинанда бартарӣ доранд, рекламадиҳандаҳо ҳам мехоҳанд огаҳии худро аз ин шабакаҳо бештар пахш кунанд, вале мутахассисон мегӯянд на ҳамеша мардум ин шабакаҳоро тамошо мекунанд.